من یک студент устод айни ҳол дар хитой таҳсил мекунам. Дар Чин устод авқотҳо ва хӯрокҳои ҳалол пайдо кардан камтар мушкил аст рости гап. баъд ман мехостам аз шумо пурсам устод ки баъзе ҷойҳое ки масалан мусулмон нестанду нон мепазанд, мисли нонҳои тоҷикии хуdo мо. баъд мо донишҷӯён аз ҳамон ҷойҳо нон харем устод, мумкин аст? нон ҳалол аст бародар, то модоме ки дар байни орд ягон чизи ҳаром омехта накунад, масалан равғани хук омехта накунад. ҳам то худи маҳсулоти орд иборат аз чи аст? Аз орд, намак, об, хани дрож. агар ҳамин бошад вай ҳалол аст бародар. нон хел чизо ҳеҷ гапе надорад. кофир аст, вай мушрик аст, бутпараст аст, яҳудӣ аст, насронӣ аст, ҳалол аст вай. фақат масъалаи гӯшт хатарнок аст. дигар чизо агар таркибаш чизи ҳаромаш набошад истифода кардан гиритон.